салом бинандагони арҷманд, соли равон рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди бемориҳои саратон ки 4 феврал таздиқ гардидааст, таҳти шиори ман ҳастам ва хоҳам зист қайд карда шуд. бемории саратон аз бемориҳоест ки зиёд паҳн шудааст, махсусан дар байни мардум ки ҳатто аз гирифтани номи ин беморӣ ҳазар мекунанду мубталошавӣ ба ин бемориро таҳшат медонанд, сабаби аслии хуруҷи ин беморӣ мегардад. аз ин нуқтаи назар олимони тиб исбот карданд ки иродаву эътимоди устувори муборизахоҳии бемор заъфи хуруҷи ин навъи бемориҳост. табиати ин беморӣ ва имкониятҳои табобати он инак дар меҳвари шумораи навбатии барномаи дар мавзӯи рӯз қарор дорад ки шуморо бо муҳимтарину муфидтарин маълумотҳои рӯз огоҳ менамояд. моро ҳамроҳ бошед. саратон гуфта мафҳуми мардум як беморӣ аст. саратон дар зери ин калима садҳо беморӣ ҳаст ки дар узви бадани инсон ба назар мерасад. саратони пӯст, саратони устувон, саратони ғадуди ширӣ, ғадуди зери меъда, тамоми узви бадани инсон метавонад ба бемории саратон гирифтор шавад. имрӯзҳо олимон тасдиқ карданд ки бештар омили гирифтори бемории саратон ин истифодаи тамоку, умумӣ гирем 21% ба гирифтори бемории саратон оварда мерасонад. танҳо гирем дар саратони шуш то 71%-ро ташкил медиҳад ки дар оқибат ба гирифтори бемории саратон ва муриш аз бемории саратон оварда мерасонад. дигар омиле ки ба гирифтори бемории саратон оварда мерасонад ин истифодаи нодурусти ғизо, кам истифода бурдани сабзавоту меваҷот мебошад. яъне ки бисёртар консервоген истеъмол кардан ва истеъмоли ғизои нодуруст, фарбеҳшавӣ, ино метавонанд оварда ба бемории саратон оварда расонанд. истифодаи телефони мобилӣ метавонад ба саратон оварда расонад. бемориҳое ки ирсӣ ҳастанд метавонанд ба бемории саратон гирифтор шаванд. бемориҳои илтиҳобӣ, яъне ки дуру дароз бемории илтиҳобӣ доштану табобат ногирифтан метавонад ба бемории саратон оварда расонад. сол аз сол муроҷиати шаҳрвандон ба хусус занон ба ҳуҷраҳои маммология ки шубҳа доштани саратони ғадуди ширӣ афзуда истодааст. дар марҳилаи якум, дар марҳилаи дуюм аксар вақт ин беморӣ дар пӯст зоҳир намешавад ва яке аз сабабҳои дер муроҷиат кардани шаҳрвандон занҳо мутаассифона ана ҳамин аст ки ин беморӣ умуман дард надорад. сабабҳои яъне пайдошавии ин беморӣ омилҳои хеле мухталиф ҳастанд. ягона шубҳае ки сари вақтӣ бояд ки беморро ба изтироб оварад ки инҷо омоз ҳаст, ин пайдошавии сахтии бедард, камҷунбон дар пӯст ягон алоқамандӣ надорад ва дар муддати начандон кӯтоҳ, яъне аз 3 то 6 моҳ, баъзан вақт дар муддати 1 сол ва зиёд муддати 2 сол. аксари беморон вақте ки муроҷиат мекунанд, онҳо мегӯянд ин беморӣ дар ман як чанд сол пеш буд, алин муддати 1 моҳ авҷ кард. ин чӣ маъно дорад? инҷо дар бемор ҷой дошт бемориҳои хушсифати пеш аз саратонӣ ки муддати тӯлонӣ ҷойгир буд, онҳо муроҷиат накарданд, эътибор надоданд оиди саломатии худ ва бо таъсири омилҳои эндогенӣ ва экзогенӣ, яъне сину сол, мубодилаи моддаҳо, вайроншавӣ дар организм, мубодилаи моддаҳо, тағйироти ҳормонӣ дар организм, яъне таъсири худро мерасонад ва рафта дар натиҷа омосҳои хушсифати пеш аз саратонӣ метавонанд ки мубаддал шаванд ба бемории саратон ва ин бемориҳо ба шумор мераванд, яъне ки ҳатман ба саратон мубаддал шаванда мастопатияи мавқеӣ ё ин ки пролиферирующая очаговая мастопатия. аксари занҳо вақте ки бар онҳо ташхис мегузоранд бемории мастопатияи ғадуди ширӣ ё ин ки алоими дард мастопатия, ин бемориҳои ғадуди ширӣ куллан дар маҷмӯъ ном доранд ва фақат дар ин гурӯҳ фақат он бемориҳои ба саратон ҳатман мубаддал мешаванд ки
дар организми инсон замимаи генетикӣ доранд ё ин ки ҳатман мубадалшаванда. Ба истилоҳи тиб инҳоро меноманд облигатный предрак. ба ин дохил мешавад мастопатияи мавқеӣ, чӣ хеле ки гуфтем, пролиферирующая мастопатия, папилломаи дохили ширроҳа, яъне ки озахи дохили ширроҳа ва бемориҳои кистаи ғадуди ширӣ бо бофтаҳои дохили он, яъне ки мешавад ман ҳамун кистаҳое ки дар беморон ҷой доранд, вале бофтаҳои дохили он нест, мавҷуд нест ва ҳаст ки дар натиҷаи дигаргуншавӣ ё ин ки баландшавии ҳормонҳои ҷинсӣ, эстроген ва прогестерон, ё ин ки дар занҳое ки шир мемакунанд ба тифлони худ ва ҷамъшавии шир ва оҳиста оҳиста мусоидат кардани фактор, молочный фактор мегӯянд, яке аз омилҳое ки ҳамчунин ба ҳисоб меравад барангезандаи саратони ғадуди шир, на дар ҳама занон бояд қайд кард, дар он занҳое ки замимаи генетикӣ доранд ба гирифторшавӣ ба ин беморӣ. Ва ин омилҳо оҳиста оҳиста оварда мерасонанд ба яъне ба дигаргуншавии таркиби омоси хушсифат, яъне дар истилоҳи тиб инро меноманд малигнизатсия. Ва дар натиҷа дар вақте ки зан беэътиноӣ зоҳир мекунад нисбати саломатии худ, рафта рафта ин бемориҳо метавонанд ки баъд аз як чанд сол ба бемории саратон мубаддал шаванд. чуноне мутахассисону олимони соҳа мушоҳида ва хулоса намудаанд, саратони ғадуди ширӣ навъи маъмултарину паҳншудатарини ин беморӣ аст. агарчи ин навъи маризӣ аз қадимулайём миёни башарият шинохта шуда, мувофиқи таҳлилҳои пажӯҳишгарон метавонад аз кӯдакони 13-сола то пирони 90-соларо мубтало намояд, имрӯз афзоишу ҷавоншавии ин беморӣ, яъне бештар гардидани гирифторони наврасу ҷавон хеле нигаронкунанда аст. гирифторшавӣ ба саратони ғадуди ширӣ сар карда аз 40-солагӣ ва қуллаи авҷгирии ин беморӣ то 60-65 солагӣ мерасад. ва дар байни занҳое ки ба мо муроҷиат мекунанд бо бемории саратони ғадуди ширӣ, мутаассифона имрӯзҳо баъзан занҳои синну соли хеле ҷавон ба назар мерасанд ки дар синну соли 20-солагӣ ҳатто ба ин беморӣ гирифтор шудаанд. муроҷиати сари вақтии ҳар як бемор кафолати сиҳатёбии онҳо мебошад. ва мутаассифона вақте ки занҳо ба мо муроҷиат мекунанд, ҳангоме ки мо ба онҳо ба таври ҷиддӣ мефаҳмонем ки инҷо бемории саратон ҷой дорад ва ба сабабҳои номаълум онҳо ба ҳар гуна изтироб дода мешаванд, ё ин ки маълумотҳое ки дар байни мардум ба овозаҳои беасос мавҷуд ҳастанд, яъне корд бояд назананд, ё ин ки мулло бояд хонад, ё ин ки табобатҳои тоҷикӣ мекунем, сиҳат мешавем гуфта ба ҳамин хел мазмун ва ё дода мешаванд ва мераванд ва дар ин сурат онҳо марҳилаҳои аввали беморӣ ки ба пурра табобат шаванда аст, аз даст медиҳанд. дар он давраи муроҷиат мекунанд ки аллакай омос ҳаҷмаш аз 2 сантиметр гузаштагӣ, яъне ки бо хунравӣ мебиёянд, бо фасодгирӣ мебиёянд, ё ин ки дар аллакай дар он гиреҳҳое ки аввалан пайдо мешавад решадавонии омос, ё ин ки метастазҳо мегӯем дар тиб. бо ин ҳолат онҳо муроҷиат мекунанд ва дар ин асно мо фақат метавонем ки табобатро аз ҷарроҳӣ не ё ин ки аз дигар усулҳои табобат сар кунем. мо маҷбур мешавем ки тибқи мана ҳамун дастурҳо ва тибқи он стандартҳое ки қабул шудааст табобат кунем, яъне ки табобати кимиёвӣ, табобати нурӣ, дигар усулҳои табобат ки бе ин пурра табобати бемории саратони ғадуди шир номумкин аст. омилҳои хатари гирифторшавӣ ба ин навъи беморӣ гуногун, пурасрор ва ғайри чашм доштааст. занҳое ки омилҳои хатар доранд метавонанд ба саратони ғадуди ширӣ гирифтор нашаванд, вале қисми занҳои дур аз хатар метавонанд ба он мубтало шаванд. аз ин нуқтаи назар новобаста ба сину сол зираку бо эҳтиёт будани зан муҳиму ногузир аст. мо ҳама вақт таъкид ба занҳо муроҷиат мекунем, мерасонем ки
سرطان غدود شیر در مرحله های اول یعنی مرحله یکم مرحله دوم که حجم آموز تا 2 سانتی متر هست ریشه دوانی این بیماری در گیره های اطرافی نیست حجیره دوانی یعنی که متاستاز ها در عضوهای داخله در عضوهای دور یعنی عضوهای حیاتاً مهم انسان نیست این بیماری پورا تبابت می‌یابد و به خصوص باید تاکید کرد که در زنهای جوان وابسته از خصوصیت‌های مورفولوژی این آموز این می‌تواند که زود پهن شود فقط در مرحله‌های سوم و چهارم و اون وقتی که زنها به ما مراجعت میکنند در مرحله‌های بعدی این نیز کاری ما رو مشکل میکند یعنی که ما مجبور میشویم که طبابت‌های در یک جایگی یعنی که کامبینیکی یا کمپلکسی که این نیز به بودجه خود بیمار به بودجه مثال مرکز و به بودجه دولت نیز خسارات زیادی میارد برای چی برای آنکه هر یک مواد هر یک اصولی که برای طبابت سرطان و خصوص سرطان غدود شیر هر یک اصولی که استفاده می شود این خیلی موادهای گران ارزش هستند مگر خوب نیست که در مرحله های اول مراجعت کنند با یک اصول با جراحی که عضو نگاه داشته می شود یا این که زن مجروح نمی شود مثال از جهت کسمتیکی و از جهت روحی زن عضو را بوی نمی دهد باید که در این مرحله ها همه وقت بیمار باید که با طبیب یک جایه باشد باید با طبیب خود ملاقات کند هر گونه آوازه ها و هر گونه این طبابت های بی اساسه که رفته رفته به سلامتی خود زنها ضرر بسیار میارد باید به اینها داده نشوند به این احساسات های بی اساس داده نشوند در همبستگی با طبیب و متخصص باید که از همین سلامتی خود آگاه باشند و باید که در طبابت این بیماری یک جایه باید که کوشش به خرج دهند زنان و بانوان طبیعتاً زیبایی پرست و زندگی دوست دارند که چون این خصوصیت آنها باعث زیبایی زندگی و جامعه می گردد. در برابر این اهمیت دادن به سلامتی و پیشگیری معرفتناکی چنین بیماری‌های پرخطر کفالت زیبایی بر دوام استتیکی و کسمتیکی خود زنان است. زیرا چنان روند تهیه این برنامه معلوممان کرد زنان ما نسبت به دیگر زنان دنیا شکست خود را از این بیماری بالکل برداشت ندارند. بهر تدقیق و بررسی واقعی این موضوع با زنان زیاد همصحبت و همراز شدیم که برای اطرافیان قدرت و خواهش افشای درد خود را نداشتند. برای مثال زنی برایمان خیلی مؤثر و گریان گفت که محروم شدن از بینایی برایم آنقدر گران نبود که از بیماری سرطان غدود شیری جراحی وسیع برداشتم. درک این گفته ها خیلی دردناک است ولی قسمت هر انسان در دست خود اوست. امروز با پیشرفت علم و تکنولوژیا رفع همه گونه بیماری و مشکلات جای دارد. تنها پیشگیری و طبابت سری وقتی مشکل کشای پیچیده ترین اسرار بیماری هاست. باز یک اندیشه معلوم و معمولی نگران کننده آن بود که گرفتاری به این بیماری از نزدیکترین کسان و اطرافیان پنهان داشته می شود. پس از فوت کلین و حتی دختر خاندان از چنین جراحت برداری های مادران درک می یابند. چنین عنعنه فکری را برهم باید زد زیرا از رکنهای معرفتناک سازی روزافزون دختران نیز افادهگر این است که از نگاه علم اراده و خود تلقین کنی و خود افروزی کامل تر بگردیم. مشاهده کار و مبارز و ملاحظه کار و موفق بودن زن نه تنها کفالت زیبایی و زندگی دوستداری خود او بلکه باعث زیبایی و زندگی افروزی نسل خود و بالکل جامعه است. این است که دولت و حکومت کشور حفظ و بهداشت سلامتی مادران و کودکان را از مسئله های مبرمترین سیاست اجتماعی خود قرار داده سالمی مادر را چون اساس سالمی جامعه و گینه‌فند ملت نظارت و مساعدت میکند. یگون زن اولش به این کسل دچار نشود. من دیگه زنها خواهش میکنم که مثلا برای همون پیشتر به دختران مراجعت کنن. هر یه درد اولش پیشتر گرفتن لازم. ممکن که ما پیشتر میفهمیدم پیشتر میرفتم به همین حالت دچار نمیشدم. هر چند کنی درناکه
озим мо дар ҳеҷ ҷо кор карда наметонем. ҳарчанд боша бояд зиндагӣ дар мисоли гап ки ҳаракат кунӣ, ки бояд соз бошӣ, ҳаракат кунӣ рӯи хотири фарзандо, рӯи хотири дӯсто. ҳамиқа дилам ҳама чизи дунё мондагӣ буд. ман гумон мекардам ки дар дунё як ман зантоқа ҳами касал дучор шудам. вақте ки ман қатъи ино вай шудам, ино мара файрод кардам, қатъи ино саркор гирифтам, ҳозир хела дили ман кушода шуда. мисли равоншинос ба шумо ҳамеша наздик буданд? албатта, мисол гап ки ман аҳволи ман ба хабар мешавам, занг мезананд, мепурсанд, ман хурсанд мешавам ки ҳастанд ҳамихе заное ки мисол гап манам мефаҳманд. бо назардошти нақшу муҳимияти тибби оилавӣ, ҳукумати мамлакат ба фаъолияти рӯзафзуни он эътибори ҷиддӣ дода бароварди ниёзи ҳар хонаводаро ба он тавъан намудааст. имрӯз табибони оилавӣ баҳри пешгирии бемориҳои гуногуни хатарнок мубориза бурда, солҳост ки рушди кӯмаки аввалияи тиббию санитариро дар заминаи тибби оилавӣ ба тадриҷ назаррас мегардонанд. мо мехоҳем заноне ки имрӯз гирифтори бемории саратони сина ҳастанд, бигзор дар оилашон ҳама вақт хурсандӣ бошад, бигзор ҳамеша дар сари фарзандонашон бошанд ва барои рушди оилаи худ, фарзандони худ мубориза баранд. бигзор аз дастоварди фарзандонашон ҳамеша хурсанд бошанд, танҳо рӯзҳои хуш бинанд ва офтоби дурахшон дар болои сарашон бошад. ва ба дигар занҳо тавсия медиҳем ки барои пешгирӣ кардани бемориҳо сари вақт ба духтурон муроҷиат кунанд ва аз саломатии худашон ҳама вақт эҳтиёт бошанд. дар рӯзи ҷаҳонии мубориза бо саратон дар маркази саломатии шаҳрии мо чорабиние барпо гашт ки дар он зиёда аз 280 нафар занҳо иштирок намуданд. занҳое ки дар ҳудуди хизматрасонии маркази саломатии мо истиқомат мекунанд ба ин чорабинӣ даъват карда шуда ба онҳо ба тарзи фаҳмо ва дастрас оиди пешгирии ин беморӣ яъне саратони ғадуди ширӣ маълумот дода шуд. аз маводҳои видеоӣ, маводҳои деворӣ ва нашрӣ васеъ истифода карда шуд. ба онҳо муоинаи ройгон, муоинаи ғадуди ширӣ ва муоинаи гарданаки бачадон гузаронида шуд ва дар ҳолатҳои зарурӣ ба муоинаи ултрасадо, ба муоинаи маммография ва колпоскопия равон карда шуданд. дар ин чорабинӣ мо ба занҳо ба таври фаҳмо расонидем ки ин беморӣ пешгиркунанда мебошад ва дар ҳолате ки дар марҳилаҳои аввали пайдоиши ин беморӣ ташхис гузошта мешавад, табобатшаванда мебошад, то ин ки занҳои мо тавонанд дар вақташ дар ҳолати муайян намудани баъзе тағйиротҳо ки мо аломатҳои ин бемориро фаҳмонда гузаштем, ҳатман ба духтур саривақт муоина кунанд. яъне ки ин беморӣ 4 марҳила дошта. дар марҳилаи якум ва дуюм агар дар ҳолате ки зан худаш ташхис карда метавонад ва саривақт ба духтур муроҷиат мекунад, табобатшаванда буда. дар марҳилаҳои сеюму чорум афсӯс ки табобаташ хеле душвор буда, аз 5 сол зиёд зистан душвор мешавад. бахшида ба ҳамин рӯзи мубориза бар зидди саратон дар якҷоягӣ бо иттиҳодияи авесто ки роҳбариашро абдуллоева фирӯза ғаниевна ба ӯҳда дорад, маркази мо як дастури махсус барои занҳо чоп кардааст. ин саратони ғадуди ширӣ, дастур барои беморони саратони ғадуди ширӣ ба чоп расид ки дар он ҷо яъне чӣ гуна муроҷиат кардан, яъне сохти ғадуди ширӣ, беморшавӣ, кадом занҳо гурӯҳи хатарнок ба ҳисоб мераванд, бояд ки бемор аз чӣ сар кунад муроҷиат ба мутахассис, ҳангоми пайдо шудани ягон сахтӣ, ягон ғудда, яъне ки омос, хеле ки мардум ба қавли худ без мегӯянд. ман ҳамин омос, сахтӣ, рафтани обият ё ин ки хун аз нӯги пистонҳо ва дигаргуниҳое ки мисол зан дар худ мушоҳида мекунад, дар ин ҷо ба таври оддӣ навишта шудааст ва мо кӯшиш мекунем ки ин дастурро ба таври васеъ ба чоп расонем, то ба аҳолии ҷумҳурӣ дастрас бошад, бахусус ба занҳо ки оиди ин беморӣ, оиди табобати ин беморӣ, оиди пешгирии ин беморӣ ва чӣ гуна муроҷиат кардан ба
табиб ва дар кадом вақт ва дар кадом марҳила табобат кардан ва муроҷиатро онҳо аз ин дастур омӯзанд ва инҷо низ дар ин дастур қайд карда шудааст ҳар як зан дар давраи яъне 28 рӯзи давраи ҳайз меноманд менструальный цикл ба истилоҳи тиб бояд ки баъд аз дар ҳафтум ҳаштум рӯзи давраи ҳайз ҳар як зан метавонад ки тариқи худмуоинакунӣ дар назди оина истода бо лиштакҳои ангуштони дасти рост яъне бо муқобили ақрабаки соат чихеле ки мегӯянд бояд ки ҳар як чоряки синаи худро бояд ламс карда бинанд ҳангоми ҳис кардани ягон дардмандӣ ягон сахтӣ ягон мавқее ки онҳоро ба изтироб меорад ё ин ки ягон дар бемор ё ин ки дар занҳо ягон пайдошавии тарашшуҳот аз нуги пистон ба назар мерасад ё ин ки сахтӣ дар ламс карда мешавад ҳатман агар ки онҳо дар ноҳияҳои дурдаст зиндагӣ мекарда бошанд бояд ки ба анамон марказҳои саломатӣ ки дар ҷои истиқомат қарор доранд ва ҳуҷраҳои амрози занона ки онҳо низ аз ин беморӣ бисёр огоҳ ҳастанд маълумоти кофӣ доранд онҳо низ мутахассис ба ҳисоб мераванд бояд муроҷиат кунанд ва дар сурати шубҳанок будан ё ин ки зарур будани мутахассиси соҳаи саратоншиносӣ онҳо метавонанд ки ба марказ муроҷиат кунанд ё ин ки ба диспансерҳое ки дар анамун вилоятҳо ҷойгир ҳастанд онҳо метавонанд муроҷиат кунанд ва тариқи роҳхат ба марказ муроҷиат кунанд ва маълумоти кофӣ ва ташхиси саривақтӣ гузашта маълумоти кофӣ оиди анамун бемории худ дастрас намоянд. имрӯз беҳдошти солимии ҷомеа беҳтар намудани сатҳи хизматрасониҳои тиббӣ ба хусус сари вақт расонидани кӯмаки аввалияи тиббӣ муоширати табиб бо бемор бартарафнамоии саривақтии камбудиҳои соҳа дар меҳвари сиёсати иҷтимоӣ роҳбари давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад. Дар доираи иҷрои дастуру супоришҳои раҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои ҳалли мушкилоти соҳа тадбирҳо роҳандозӣ гардиданд ки беҳтарсозии вазъи ёрии фаврии тиббӣ аз ҷумлаи онҳо мебошад. ёрии фаврии тиббӣ ки ройгон мебошад ҳамакнун барои маблағгузории он дар шаҳру ноҳияҳо низ бо мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ҳамкорӣ тавсеа ёфта тамоми муассисаҳои тандурустие ки ба кӯмаки аввалияи тиббӣ машғуланд бо доруворӣ ва маводи тиббӣ таъмин мегарданд. дар дармонгоҳи мо ду ҳуҷраи маммологӣ яъне ду ҳуҷраи омӯзҳои ғадудҳои ширӣ фаъолият мекунанд. ба таври минималӣ гирем агар ҳар рӯз мо ба 25-20 беморро дар як ҳуҷра қабул мекунем. мешаванд онҷа ба бисёртар омӯзҳои мисол гирифтори бемориҳои саратон, омӯзҳои ғадуди ширӣ, омӯзҳои пеш аз саратонӣ бо шикоятҳои дард дар қафаси сина муроҷиат мекунанд. мо онҳоро ба ҳар як гурӯҳҳо тақсим мекунем. дар дармонгоҳи мо аввал ба қайдгирии беморон аз рӯи варақаҳои амбулаторӣ сурат мегирад. варақаҳои амбулатории мо аввал бемор муроҷиат мекунад, ҳуҷраҳои махсус дорем ки ба онҳо варақаҳои амбулаторӣ мекушоянд, рақамҳои картаҳоро медиҳанд, баъд ба тамоми ҳуҷраҳо равона мекунанд. баъд дар кабинетҳо дар ҳамон ҳуҷраҳое ки мо муоина мекунем аввал аз анамнези беморон мегӯем, аз шикоятҳои беморон сар мекунем, аз онҷа ҳамаи онро ба қайд мегирем ва ба мутахассисони варзида дорем дар марказ. мо ба он мутахассисон мо равона мекунем. марказ дар соли 2018 29.1% фаъолияти хешро ба гурӯҳи имтиёзноки ҷумҳурӣ хизмат расондааст. яъне зиёда аз 32,000 ташхису ва табобати нурдармонӣ ки ин ба маблағи зиёда аз 812,000 сомон ба ин маблағ хизматрасонӣ ройгон гузаронда шудааст.
нисбат ба соли 2017 дар соли 2018 аз буҷаи давлат зиёда аз 11% зиёд маблағ дастрасӣ карда шуд. соли 2018 зиёда аз 500 000 сомон табобати доруборӣ, табобати кимодармонӣ дастрас кардем. инам яке аз дастовардҳои соҳа мебошад. дар маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ имрӯз шароитҳои ташхису табобат васеъ ба роҳ монда шудаанд ки аз ҷониби мутахассисони босалиқа мураккабтарин ҷарроҳиҳо гузаронида мешаванд. пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат, президент ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имони Раҳмон ба мо духтурон ва беморони гирифтори саратон чунин шароитҳои орому осуда фароҳам оварданд ки имрӯз мо дар ин шуъба ба табобати доругии ин гуна беморон машғул мебошем. табобати доругӣ дар таркиби худ се раванди асосиро дар бар мегирад ки ин ҳам бошад кимиодармонӣ, гормондармонӣ ва биодармонӣ мебошад. Кимиодармонӣ ин намуди табобати доругие ки ба боздошти афзоиш ва ё бебозгашт вайрон намудани ҳуҷайраҳои омосӣ бадсифат мебошад. Якум вазифаи асосӣ ин ба пуррагӣ нобуд намудани ҳуҷайраҳои омосӣ ва ё ба пуррагӣ табобат намудани беморо мебошад. дуюм вазифа ин вазифаи майда ва ё кам намудани ҳаҷми омос мебошад. сеюм вазифа ин вазифаи беҳсозии сифати ҳаёти бемор мебошад. имрӯз шуба аз 35 катҳо иборат мебошад ки 8 кати онҳо ба табобатҳои паллиативӣ нигаронида шудааст ва таҷҳизонида шудааст бо таҷҳизотҳои муосир. дар ин асос шуъба имрӯз метавонад ки тамоми намудҳои дорубории табобати муосири кимиодармониро аз ӯҳдааш барояд. мо ба беморони гирифтори саратони тавассути таҷҳизоти терагам ва брахотерапия табобати шуоӣ нурӣ радиатсионӣ гамма мегузаронем ки ин барои табобати беморони саратони бадсифат мебошад, яъне злокачественных опухолей ба мақсади боздошт кардани паҳншавии ҳуҷайраҳои саратонӣ ва нест нобуд кардани ҳуҷайраҳои осебёфта ва аз байн бурдани аломатҳои шиддати дарди сахти тоқатнопазире ки бемор ба ин беморӣ гирифтор мебошад ба ҳисоб меравад. дар марказ ягона дастгоҳи терагам фаъолият мекунад ва миқдори вақти фаъолияти табобати терагам хело зиёд аст ва давраи иваз кардани манбаи аввал расидааст. соли 2017 мо пешниҳод кардем дар нақшаи соли 2019 иваз кардани манбаи аввали табобати терагам мебошад. мушкилоти асосие ки дар марказ ҳаст ин сохтмони бинои асосии марказ, яъне ки дар соли 2018 марказ фаъолияти хешро 101% иҷро кард, яъне зиёда аз 100%. соли 2019 ва 2020 чӣ дар назар аст, аз рӯи теъдоди зиёдшавии бемории саратон мо намедонем чӣ кор мекунем. биное ки асосии марказ дорои 10 ошшона ва тамоми таҷҳизотҳо ба назар гирифта шудааст. аз тарафи ҳукумати давлат пешниҳод шудааст ва сохтмон бояд соли 2019 оғоз ёбад. ҳукумати мамлакат бо дар назардошти он ки саломатии мардум шарти муҳимтарини пешрафти мамлакат мебошад, ба ҳалли масъалаҳои вобаста ба тандурустии аҳолӣ эътибори аввалин дараҷа медиҳад. дар тақвияту ҷавоб ба ин ғамхориҳо танҳо таҳкиму сайқали дониш ва масъулияти баланди касбӣ, албатта бо муомилаи инсондӯстонаи худи табибон мебояд то эътибори намояндагони тиб ва соҳаи тибро дар мамлакат баланд бардорад. ин тақозои замон аст. умуман мо бояд ҳамагон нисбат ба саломатии худ беэътиноӣ зоҳир нанамоем. дар пешгирии чунин бемориҳо ба худу атрофиён кӯмак расонему худ ва наздиконамонро солиму бардам нигоҳ дорем. мо бояд хуб бидонем ки саломатӣ гавҳари ноёб, нерӯву илҳомбахш ва сармояи бебадали давлату
ملت است. اینجا میرسیم به فرجام برنامه. موفق و خوشروز باشید.